Рӯз ба хайр, дӯстони азиз, ҳар куҷо ҳастем ва кӯшиш мекунем, ки як вақтро ғанимат дорем. Доимо устод мегуфт, ки беҳтарин вақт, беҳтарин неъмат вақт аст. Вақт тилло аст, аммо бо тилло вақтро харида наметавонем. Ҳатто тамоми уламоҳо ҷамъ бишаванд, як сонияро ба қафо гардонида наметавонанд. Подшоҳ ҳамин гуна ҳавои зебо буд, баромад берун, дарбор нишаста буд, ҳамсараш паҳлӯяш буд, ҳама ёварон. Ногаҳ як моҳиқап, як моҳии зебое қапида буд, оҳиста оҳиста ба хона меомад. Подшоҳ чашмаш афтиду гуфт, ки эй моҳиқап, ё ки агар рус мега, эй рыбак, ин қадар моҳии зеборо аз куҷо қапидӣ? Гуфт, ки хай, қапидан, намефурӯшиш? Мегӯяд: шоҳам, ҳар чӣ ки гӯед. Оварда ба шоҳ тақдим мекунад. Шоҳ мегӯяд, ки чанд сум, чанд танга? Мегӯяд: шоҳам, шумо сазоворе ҳастед, ки ман лоиқ, ҳатто ман даҳон намеравад ба он нархе, ки ба он тангае, ки бигӯям. Хулоси гап, ҳар қадаре ки бидиҳед, ман шукргузор ҳастам. Подшоҳро хуш меояд аз суханаш. Мегӯяд: 10 тангаи тиллош бидиҳед. 10 тангаи тилло медиҳанд. Моҳиқаб хурсандона меравад. Ногаҳ ҳамсараш мебинад, омода мегӯяд: мардак, шоҳам, бо 10 тангаи тилло барои ин моҳиқаб додед, рафту агар як инсони дигар, инсони оддӣ биёяд, барои 10 танга тиед. Шумо медонед, қадри як инсонро баробари як моҳӣ баробар кардед, ба нархи як моҳӣ як инсонро. Гуфта, ҳамин қадар дар гӯши подшоҳ мезанад. Баъд мегӯяд: чӣ кор кардам? Мегӯяд: гиред тангаҳоро, як танга бидиҳед, бас аст, 10 танга зиёд аст барои як моҳӣ. Мегӯяд: ман наметавонам, ман одил ҳастам ва ман гуфтам. Баъд мегӯяд: ин тавр мекунем, моҳиқабро даъват мекунем, мегӯем, ки моҳият нарина аст ё мода, кадом ҷинс аст? Агар нарина гӯяд, мегӯем мо модина лозим, агар модина гӯяд, ин баръакс. Фарёд мекунанд, моҳиқаб меояд. Вақте подшоҳ ин тавр мегӯяд, ки эй моҳиқаб, мегӯяд, ҳамин моҳият кадом ҷинс аст, нарина аст ё модина? Ин моҳиқаб бисёр зирак буд, аллакай пай мебарад. Мегӯяд: шоҳам, дар тӯли 30 соли моҳиқапиам якумин бор моҳие қапидам, ки ҷинс надорад, на нарина асту на модина аст. Мегӯяд, ин қадар сухан мекунад, ки боз подшоҳро хуш меояд, шарм медорад аз оне, ки фарёд кард. Мегӯяд: 40 тангаи дигаш бидиҳед. 40 тангаи тиллои дигар меоранд. Ногаҳ як танга меафтад. Ин моҳиқаб хам шуда ҳамон моҳиро мегирад, э, ҳамон тангаро мегирад. Боз ҳамсараш мебинад, мегӯяд, ки дидӣ, чанд қадар хасис аст, бахил аст? Ҳатто ин қадар танга додем, яктае ки афтид, боз ҳамонро ҳам хам шуда гирифт, на он ки ягон дарбор, ягон камбағал, ягон фақире, ки инҷо ҳаст, хизматгор гирад. Дидӣ, чун аст? Боз мезанад. Феъли подшоҳ меояд, мегӯяд: фарёд кунед. Боз меояд, мегӯяд, ки ҳамин қадар барои ту додем, ношукр, чаро боз ҳамон як тангаи афтидаро гирифтед? Пас гуфт: шоҳам, вақте барои ман ин қадар тангаи тилло додед, ман аз ҳуш рафтам, ман ба худ набудам. Ногаҳ садои ҷарангоз шуд, чашмам афтид, ки дар он танга симои шумо буд. Дар замони пеш подшоҳҳо дар танга расмои худро мезаданд. Бинам, ки расми шумо он қадар ҷило медод, гуфтам, ки сари ман, пои ман рӯи хок занад, аммо симои зебои шумо рӯи хок набояд бошад. Гуфта, бо муҳаббат гирифтаму бӯса кардаму гирифтамшон. Баъди ин сухан подшоҳ чанд қабати дигар гӯшт мегирад. Баъд мегӯяд, ки 50 тангаи тиллои дигараш бидиҳед. 50 тангаи тилло, ҳамагӣ 100 тангаи тилло. Баъд дарбориёнро мегӯяд, ки эй мардум, инро ба хонааш, то ба хонааш баред ва садо занед, то мардум бифаҳмад: ҳар кас ки гапи занакро гирифт, ба ҳамин ҳолат гирифтор мешавад. Ба ин хотир ҳар як қисса ба худ як манша дорад. Дар зиндагӣ бисёр аст ё чизи оддӣ аст, ки баъзан занҳои мо ҳам меоянд, мегӯянд: ҳамсоя фалон мошин гирифт, чаро мо намегирем? Ҳамсоя хонаи дигар пӯшид. Ё мавзӯъҳои васеъ аст. Ин буд як мавзӯи рӯз. Худро эҳтиёт кунед. Худоҳофиз.